бо назардошти соҳаи кишоварзӣ ва таъмини барномаи давлатии амнияти узқавурии мамлакат ҳамчунин зиёд намудани маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла картошка дар хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои истеҳсолии ноҳияи Минобод бо интихоби тухмиҳои хушсифати навъҳои серосил сол аз сол истеҳсоли картошка зиёд карда мешавад. мувофиқи дурнамо дар мавсими имсола кишоварзон дар майдони 440 гектар картошкаи навъҳои гуногуни ба ин минтақа мутобиқро кишт намуданд ва ҳоло дар хоҷагиҳои деҳоти Чилдухтарон кишти картошка идома дорад. имсол кишоварзони ноҳияи Муъминобод аз мусоидии боду ҳаво ва тухми босифат истифода бурда ба нашвнамои картошка ва дигар намудҳои кишоварзӣ машғул мебошанд ки шумо шоҳиди ҳол ҳастед ки аз нашвнамои картошка чӣ хел имсол хуб ба назар мерасад. имсол аз нашвнамои картошка маълум мешавад ки нисбат ба солҳои гузашта нашвнамои картошка хуб ба назар мерасад. баъз зиёд намудани кишти картошка ҳам ба назар мерасад ва кишти картошка дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти Чашмасорон ва ҷамоати деҳоти Чилдухтарон идома дорад. кишоварзони ноҳия мақсад гузоштанд ки аз кишти картошка ҳосили хуб ба даст биёранду ба солҳои оянда тухми босифат захира намоянд. шароит ва иқлими ноҳияи Минобод ки ба рушди соҳаи картошкапарварӣ мутобиқ аст, бо дар назардошти ин манфиат имсол бо дастрас гардидани тухмиҳои хушсифат дар ҳар як деҳоти ноҳия майдони кишти картошка нисбати соли гузашта зиёд карда шудааст. дар заминаи татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрои нақшаи чорабинӣ оид ба рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳияҳои кӯҳистони минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон дар ноҳияи Муъминобод бо мақсади рушди соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла картошкапарварӣ ҳарчи бештар ба шуғл фаро гирифтани сокинони деҳот, зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот нисбат ба рушди соҳаи кишоварзӣ аҳамияти хоса зоҳир карда мешавад. ҳамин аст ки дар хоҷагиҳои ноҳияи Муъминобод барои таъмини амнияти узқавурии мамлакат ва фаровонии бозори истеъмолӣ аҳли заҳмат кишти картошкаро марҳила ба марҳила баромонданд ки нашвнамо ва ҳосилбандии он хеле хуб аст. кишти картошка ки яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб меравад дар ҳудуди ҷамоат бо тавсияи олимону мутахассисон кишти картошка ба роҳ монда шуда истода дар ду давра кишт карда мешаванд ки давраи якум аллакай кишт карда шуда дар ҳолати нашвнамои хуб қарор дорад ва давраи дуюм бошад айни замон корҳо рафта истодаанд. ҳар рӯза бо хоҷагиҳои деҳқонӣ дар якҷоягии мутахассисон бо онҳо суҳбату вохӯрӣ гузаронда тавсия дода мешавад ки ҳар як қитъаи замин самаранок оқилона истифода бурда шавад то ин ки ҳосили дилхоҳ ба даст оранд ва боварӣ дорам ки хоҷагидорони ҳудуди ҷамоат аз заминҳои дар ихтиёрашон будан ҳосили дилхоҳ ба даст меоварданд ва дар таъмини амнияти узқавурӣ яъне дар таъмини бозорҳои истеъмолӣ маҳсулоти хоҷагии худро ба фурӯш мебаронанд. айни замон нашвнамои ҳолати картошка дар ҳудуди ҷамоат хуб баро монда шудааст ва деҳқонон кӯшиш карда истоданд ки бештар аз тухмие ки айни замон кишт карданд барои солҳои оянда захира намудани тухмии худ онро истифода баранд. дар ноҳияи Муъминобод бо беҳтар шудани ҳолати обёрӣ, захираи тухмиҳои хушсифат, истифодаи оқилонаи обу замин, техника, кишоварзон ният доранд ки сол аз сол истеҳсоли картошкаро зиёд карда дар пешрафти вазъи иқтисодии ноҳия мусоидат намоянд.